салом бинандаҳои азизи озодӣ, умедворам хубед ва рӯзи хубе хоҳед дошт. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар шуморо бо охирин хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 29 март аст ва соат дар душанбе 11. Нахуст сархати хабарҳои рӯз. Тоҷикистон рӯз ва нархи сафар ба Русияро эълон кард. Президенти Афғонистон барои ширкат дар 9-мин конфронс вориди Душанбе шуд. Дар Тоҷикистон даъвати то 100 нафар дар тӯй иҷозат дода шуд. Ашраф Ғани, раиси ҷумҳурии Афғонистон, субҳи 29 март дар раъси як ҳайати баландпоя ҷиҳати ширкат дар 9-мин конфронси вазирони қалби Осиё раванди Истанбул вориди Тоҷикистон шуд. Ин ҳамоиш рӯзи 30 март дар Душанбе доир мешавад. Дафтари матбуоти раисати ҷумҳурии Афғонистон дар як хабарнома барномаи сафари оқои Ғаниро шарҳ дод. Ба иттилои манбаъ, Ашраф Ғани дар ин сафари дурӯза барои иловаи иштирок дар суханронӣ дар ин ҳамоиш бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, мулоқот мекунад. Ба гуфтаи манбаъ, дар назар аст, ки оқои Ғани бо Қоҳир Расулзода, нахуст вазир, ва Муҳаммад Тоҳир Зокирзода, раиси парлумони Тоҷикистон низ мулоқот кунад ва дар мавриди густариши муносибатҳо ва ҳамкориҳо миёни ду кишвар дар арсаҳои мухталиф гуфтугӯ намояд. Ҳамчунин суханронии раиси ҷумҳурии Афғонистон дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар назар аст. Дар назар аст, ки дар ин рӯз аз сӯи ректори Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ба Ашраф Ғани унвони доктори ифтихорӣ дода шавад. Ашраф Ғани бори охир дар тобистони соли 2017 ба Тоҷикистон сафар карда буд. Оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон дар як ҷаласаи вижа ҷадвали парвози ҳавопаймоҳо миёни Душанбеву Москав ва нархи билети сафарро эълон кард. Азиз Набизода, муовини раиси оҷонсӣ, ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳавопаймои ширкати Сомон Эйр ҳар ҳафта рӯзи сешанбе дар хатсайри Душанбе-Москав-Душанбе ва ҳавопаймои Ютейр ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа дар хатсайри Москав-Душанбе-Москав парвоз анҷом медиҳад. Ба гуфтаи ӯ қарор қабул шудааст ва аз ширкатҳо низ талаб карданд, ки нархи билети рафту баргашт миёни Тоҷикистону Русия аз 450 то 500 доллар зиёд нашавад. Муовини раиси оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон гуфтааст, бо шӯрии парвозҳо ҷараёни фурӯши билетҳоро ҷиддӣ назорат мекунанд. Дар гузашта муҳоҷирони тоҷик аз гаронии нархи билети парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия танқид карда, гурӯҳе аз хадамоти ширкатҳои Қирғизистону Ӯзбекистон истифода мекарданд. Русия рӯзи 25 март эълон кард, ки аз 1 апрели имсол парвози мунтазами ҳавопаймоҳоро бо Тоҷикистон аз сар мегирад. Парвозҳои мунтазам миёни ду кишвар як сол қабл, моҳи марти соли 2020, бино бар паҳншавии коронавируси нав қатъ шуда буд. То кунун ширкатҳо танҳо ба парвозҳои чартерӣ шаҳрвандонро аз Русия ба Тоҷикистон меоварданд ва ё аз Тоҷикистон ба Русия мебурданд. Ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 дар Тоҷикистон тӯи домодию арӯсӣ бо иштироки то 100 нафарро иҷозат дод. Моҳи июли соли 2020 Кумитаи дини Тоҷикистон эълон кард, ки ба хотири ҷилавгирӣ аз паҳншавии коронавирус тӯйҳо бояд бо иштироки 30 ва 40 нафар баргузор шаванд. Хабаргузории давлати Ховар хабар додааст, ки Ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 рӯзи 27 март бо шарти риоя намудани чорабиниҳои беҳдоштӣ тӯи домодию арӯсӣ бо иштироки то 100 нафарро иҷозат дод. Дар Тоҷикистон пас аз эътирофи вуҷуди коронавирус дар моҳи апрели соли 2020 беш аз 2 моҳ баргузории маросими хонадоршавӣ манъ шуда буд. Моҳи июли соли 2020 мақомот баргузории тӯи домодии арӯсиро иҷозат доданд, вале гуфтанд, ки ба ин маросим набояд аз 30 то 40 нафар бештар меҳмон даъват шавад. Мақомоти тоҷик мегӯянд, аз моҳи январи имсол то кунун ҳеҷ мавриди сирояти сокинон ба коронавирусро сабт накарданд, дар ҳоле ки дар Қирғизистон ва Ӯзбекистон, ду кишвари ҳамсояи Тоҷикистон, гирифторони ин беморӣ бештар мешаванд. Коршиносон ба ин иддаои мақомоти тоҷик бо шубҳа менигаранд.
созмони ҷаҳонии тандурустӣ чанд рӯз пеш хабар дод, ки дар тоҷикистон ҳадиақал 6 ҳолати олудашавии кӯдакони хурдсол ба фалаҷи атфоли нави дуввум сабт шудааст. Ин 6 ҳодиса дар миёни кӯдакони аз 3 то 5 солаи сокинони вилояти Хатлон ва ноҳияи Ҳисор ба қайд гирифта шудааст. Дар тоҷикистон навзодҳоро ҳанӯз аз замони шӯравӣ зидди фалаҷи атвол эм мекарданд, вале хусусият ва хатари фалаҷи атволи тоза пайдошуда дар кӯдакон дар чист? Ин мавзӯъро дар як суҳбати видеоӣ бо Радиои Озодӣ ки тавассути Skype анҷом шуд, ҳамкори мо Хиромон Бақозода аз мутахассиси мавзӯи фалаҷи атвол дар дафтари Аврупоии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ Шоҳин Ҳусейнов пурсид. Шоҳин, лутфан бигӯед, ки ин чӣ вирус аст ва хатараш дар чӣ аст? Здравствуйте, Хиромон. Спасибо, что пригласили. фалаҷи атфоли навъи дуюм дар шароите ба вуҷуд меояд, ки шумораи зиёди одамон бидуни ваксиназанӣ бо ҳам дар як ҷо зиндагӣ карда шароити гигиении хуб ҳам надоранд. ин вирус, ки онро навъи ваҳшии полиомиелит ҳам меноманд, аз соли 1999 барҳам хӯрда ба шумор меравад, вале бо он сабаб ҳанӯз ҳам гоҳо пайдо мешавад, ки ваксинаи зиндаи половирус то соли 2016 истифода шудааст. ин ваксинаи зинда ба организм ворид шуда тағйир меёбад ва ба шакли дуюми фалаҷи атвол табдил мешавад. мо намунаҳои онро дар кишварҳои Африқо, Покистон ва Афғонистон мушоҳида мекунем. ин ки намунаҳои ин вирус дар минтақаҳои мо пайдо шудааст, пешбининашаванда буд, чунки танҳо дар як соли гузашта дар Афғонистон 320 ва дар Покистон 100 кӯдак бо ин вирус гирифтор шудаанд. вирусе, ки дар Хатлон ошкор шуд, аз лиҳози генетикӣ ба вируси Покистон рабт дорад. Африки и в Пакистане и Афганистане. Так что Скажите, фарқи ин навъи фалаҷи атфол аз полиомиелите, ки мардум мешиносанд, дар чӣ аст? В чем он выражается? фарқаш танҳо дар тарзи пайдоиши он аст. тамоми хусусиятҳои дигараш айнан мисли палиовируси ваҳшӣ мебошад. ин ҳамон палиовирусест, ки дар натиҷаи тағйирёбии маводе, ки дар ваксина истифода мешавад, пайдо шудааст. хусусиятҳояш монанд аст. мутаассифона ин ҳам ба маркази системаи асаб таъсир карда боиси фалаҷи кӯдак мешавад. як хусусияти калидии полиомиелит ин аст, ки бо суръат зуҳур мекунад, бо таби баланду дарди шикам ва ҳам сус шудани дасту по. фалаҷ асосан даст ва поро таъсир мерасонад, аммо метавонад вобаста ба он, ки вирус бо кадом қиттаи асаби кӯдак роҳ меёбад, дигар узвҳоро ҳам фалаҷ мекунад. асосан дасту пои кӯдакро фалаҷ мекунад. роҳи душанбе чанохро, ки бар асари боридани борони зиёд ва фаромадани сангпораҳо хатарзор шуда буд, дигар бора пок карда барои равоои мошинҳо имконпазир шудааст. ширкати IRS, ки нигоҳбини ягона роҳи пулакиро дар кишвар ба уҳда дорад, дар саҳифааш дар фейсбук хабар дод, ки талош доранд рафту омади бемониа ва муназзами шаҳрвандон тариқи роҳи автомобилгарди мазкур таъмин бошад. вале дар сурати мавҷуд будани хавфи тармафароӣ аз сокинон хоста мешавад, ки аз сафар худдорӣ кунанд, чун ба гуфтаи масъулони ин ширкат барои поккории паёмади тармаҳо ва сангфароӣ ҳаракати тамоми нақлиёти мусофиркаш ё калони боркаш муваққатан боздошта мешавад. паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо дар Тбилисии Гурҷистон 1 медал ва дар ҷоми ҷаҳонии самбо дар Москваи Русия 6 медал ба даст оварданд. мусобиқаи байналмилалии ҷудо аз силсилаи Гранд Слем дар пойтахти Гурҷистон Тбилиси 3 рӯз идома карда, шоми якшанбеи 28 март ба поён расид. дар ин мусобиқа ду паҳлавони тоҷик Шаҳбоз Саидаброров ва Комроншоҳи Устопириён ширкат доштанд. Шаҳбози 21 сола дар вазни то 60 кило медали биринҷӣ ба даст овард. ӯ дар ду рақобат пирӯз шуда, як қувваозмоиро бохт ва ба даври тасаллобахш роҳ ёфт. паҳлавони маъруфи тоҷик Комроншоҳи Устопириён дар вазни то 90 кило дар нахустин қувваозмои худ дар ин мусобиқа рақиби эстонияшро ба осонӣ шикаст дод. вале Комроншоҳ дар даври баъдӣ аз паҳлавони исроилӣ мағлуб шуд ва аз ҳаққи идомаи мубориза маҳрум гашт. ба иттилои сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо, дар мусобиқаи байналмилалӣ дар Тбилисӣ беш аз 440 варзишгар аз 80 кишвари 5 қораи ҷаҳон ширкат доштанд. бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 29 март чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ин буд хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи навиди бомдодӣ тақдими шумо кардем. Матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. То суҳбати дигар, худо нигаҳдоратон.